додгоҳи ҳарбии вилояти хатлон баррасии қазияи марги сарбоз Сунатуллоҳ Қодировро шурӯъ кардааст. Қодиров як сарбози 21 солаи қисми марзбонӣ буд. ӯ моҳи апрели имсол вақте ки дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон навбатдор буд, аз тири силоҳ кушта шудааст. баъд аз ин ҳодиса як ҳамхидмати ӯро боздошт карданд, вале хонаводаи сарбози кушташуда мегӯянд ки натиҷаи таҳқиқотро қабул надоранд ва мехоҳанд ки ҳақиқат пурра равшан шуда гунаҳкори аслиро ба ҷавобгарӣ кашанд. шикояти асосии мо ки ҳамаи чизи эксперт ку вообще дурӯғ гуфтага мода ки мо дана далеломон ҳаста ки тира яқиб задагиш ҳами лубои одам бибина медона ё моро фиреб казадаян ки тира пеш делара ҳам тхе гирифта вай каданиян. мо фикр мекунем ки ҳамун сарбози гумонбар шудаам ку ҳамурам дурӯға ку гурузит кадаган паставит кадаган ки ҳамуро маҳкам кадаган. 3 моҳ мешавад ки падари Сунатуллоҳ Сафарбек Раҳимзода пайи ҳам ба идораҳои давлатӣ меравад то фаҳмад ки фарзандаш чӣ тавр кушта шудааст. мақомот гуфтаанд ки гӯё ҳамхидмати ӯ аз беэҳтиётӣ тир кушода боиси марги писари ӯ шудааст, вале падари сарбоз ба ин суханҳо бовар надорад. намояндагони додситон гуфтаанд ки ҷасади сарбозро аз қабр берун оварда духтурони мустақил онро дида баромаданд ва муайян карданд ки тир аз пеш паронда шудааст. шӯхиам када бошам, бозиам кадагӣ бошам, вақти бозӣ касо бошам чихе тира яқиб меоям мезана. инҷа баъд гуфтанд ки ин сарбозу ҳамин сарпрокуратура гуфтага ки 2 нафар посда будаган. мо бо сабтои овозӣ дорем ки ҳамун солдатои часп гирифтаги мақсад рухсатӣ меоянд ку ҳам хизматои ҳам бачам авё ма гапа запис кардагим ки посда 3 нафар будаган. ана 3-ум нафар нест дар ягон ҷо испарит шудага 3-ум нафаршон. асосии гунаҳгорро бафаҳмем ки мумкин ки ягон командируши ягон офисеруши корро кадагае ки далши бамиё чиёро бақапан мақсад далши фарзанди маи кор шуд фарзанди дигарон нашаванд дар ин ҳолат гирифтор нашаванд ки азоби ма кашида истамоли модаруш кашида модаруш ина чорум мо мерах ҷогаҳияи хоб ҳамхизмати сарбози кушташуда Асадуллоҳ Қурбонов ки сокини шаҳри Исфара мебошад бо гумони даст доштан дар марги Сунатуллоҳ Қодиров дар боздошт аст, вале то ҳол маълум нест ки ӯ гуноҳро эътироф кардааст ё не. кушта шудани сарбозон дар артиши Тоҷикистон бори аввал нест. пештар ҳам сарбозон бинобар муноқиша ё сабабҳои дигар ҷон бохтаанд. намояндаи ҳукумат барои ҳуқуқи инсон дар гузориши худ гуфтааст ки дар соли 2023 дар Тоҷикистон 40 сарбоз фавтиданд. ба гуфтаи ӯ аз ин шумора 8 нафар худкушӣ карданд ва 6 тани дигар аз беморӣ ҷон доданд. ҳамчунин бисёре аз падару модарҳо аз шароити вазнини хизмати аскарӣ ва аз озору азияти навъаскарон дар артиши Тоҷикистон шикоят карданд.